дар доираи барномаи омӯзишӣ оид ба пешгирии ҳолатҳои фавқулода ва оқибатҳои он, бахши ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар ноҳияи шаҳри Нав дар ҳамаи ҷамоату деҳот корҳои фаҳмонадиҳӣ мегузаронад. Якчорабинӣ дар ҷамоати деҳоти Боғистон ба таври намунавӣ бо иштироки сокинон, роҳбарони корхонаву ташкилот, муассисаҳои таълимӣ ва иштироки бевоситаи гурӯҳи наҷотбахши бахши ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании ноҳияи шаҳри Нав баргузор гашт. бо садо додани бонги хатар, амали намунавии сокинон ҳангоми рух додани заминларза, омадани сел, оташ гирифтан ва ба вуқӯъ пайвастани садама дар иншоот оғоз гашт. сокинони минтақа ба гурӯҳҳои наҷотбахшу ёрирасон ҷудо гашта бо чусту чолокӣ дар амалиёт иштирок намуданд. дар ин лаҳзаҳои ҳассос кормандони ёрии таъҷилӣ ва гурӯҳҳои наҷотбахш бо автомашинаҳои махсуси гардондашуда дар ҷои ҳодиса ҳозир шуданд ва барои рафъи оқибатҳои офатҳои табиӣ кӯмаки амалии худро расониданд. имрӯз дар чорабинӣ мо чӣ хел сӯхторро хомӯш кардан ва наҷот додани ҳайвонотҳо аз хонаҳо, ба пиронсолон кӯмак кардан, беморон, одамое ки ҷабр дидаанд оиди сӯхтор ба онҳо нишон додем. бо боварии комил гуфта метавонем ки маҳаллаи Савда як бо тайёрии пурра оиди вазъиятҳои фавқулода тайёр аст. дар ин ҷо асосан амали сокинон ҳангоми рух додани ҳолатҳои фавқулода ба худ ва ба дигарон расондани ёрии аввалини тиббӣ ҳангоми рух додани офатҳои табиӣ омӯзонида шуд. ҳудуди ҷамоати деҳоти Боғистон машқи фармондеҳии истодиро баргузор намудем ки аз тамоми маҳаллаҳо, аз тамоми деҳаҳои ҳудуди ҷамоат мардум ҷамъ омаданд доир ба офатҳои табиӣ, сар задани офатҳои табиӣ ки дар ҳолатҳои омадани сел, заминҷунбӣ ва ғайраҳо рух медиҳад. мо одамонро омода намуда то ин ки онҳо дар оянда зиракии ҳушёриро аз даст надода омода бошанд, тайёр бошанд ки мо имрӯз гуфта метавонем ки ҳамаи деҳаҳо ва маҳаллаҳои ҳудуди ҷамоати мо ба чунин офатҳои табиӣ омода ҳастанд. дар ҳақиқат аз ҷониби сокинон ҳангоми сар задани заминларза, омадани сел, чӣ гуна баровардани одамон аз биноҳо, расондани ёрии аввалин ба зарардидагон, хомӯш намудани оташ дар бинову кӯчаҳо ва саривақт хабар расондан ба мақомотҳои дахлдор як намоиши хуб нишон дода шуд. дар ҷамоати деҳоти Боғистон машқи фармондеҳии истодӣ дар мавзӯи амали ҳайати фармондеҳии истодӣ дар бартарафи офатҳои табиӣ гузаронида шуд. мақсад аз баргузории чунин чорабиниҳо баланд бардоштани савияи донишу малакаи ҳайати фармондеҳии истодӣ ва омодагии аҳолии минтақаҳои хавфнок мебошад. чорабиниҳои мазкур дар тамоми минтақаҳои хавфноки ноҳия ба нақша гирифта шуда пеш аз мавсими селу бобхезиҳо гузаронида мешавад. дар охири чорабинӣ аз тарафи бахши ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании ноҳияи шаҳри Нав, намояндагони ҷамоати деҳоти Боғистон ба хонандагону омӯзгорон ва ташкилкунандагони фаъоли чорабинии мазкур ифтихорномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуда барои гузарондани корҳои фаҳмондеҳӣ ва намоиш баҳои қаноатбахш дода шуд.